21 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди заркорон ҳамчунин ба фаъолияти корхонаи паррандапарварӣ оғози расмӣ бахшиданд. корхона дар масоҳати 600 метри мураббаъ бунёд шуда дар он мурғи навъи бройлер парвариш карда мешавад. ҳоло дар ин сех 4500 сар мурғ парвариш ёфта раванди нигоҳбини чуҷаҳо тариқи автоматӣ ба роҳ монда шудааст. мурғи гӯшти то 45 рӯз парвариш ва баъдан забт карда мешавад. вазни меъёрии мурғи бройлер то 2 килограмм буда ҳамчун гӯшти парҳезӣ ба бозорҳои дохилӣ содирот мегардад. иқтидори истеҳсоли корхона дар як сол мувофиқи дурнамо зиёда аз 100 тоннаро ташкил дода дар марҳилаҳои баъди ҳаҷми истеҳсолот зиёд хоҳад шуд. президенти мамлакат зимни боздид аз коргоҳи мурғпарварӣ ба фаъолияти корхона ва имкониятҳои парвариши мурғи гӯшти баҳои баланд дода масъулинро ҷиҳати зиёд намудани истеҳсолот ва таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ вазифадор намуданд. иттилоъ дода шуд ки бунёди корхонаи мурғпарварӣ дар 3 марҳила анҷом ёфта, дар марҳилаҳои дуюм ва сеюм бунёди боз 2 сехи дигар барои зиёд намудани саршумори парранда дар назар дошта шудааст. мо соҳибкорони ватанӣ аз имкониятҳои фароҳамгардаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бархурдор ҳастем ва барои пешрафти ҷомеа саҳми муносиби худро мегузорем. дар доирае ки талаботи гӯшти парҳезӣ дар ҷумҳурӣ зиёд шудааст, мо тасмим гирифтем дар назди ҷДММ заркорон корхонаи парвариро ба истифода диҳем. ин корхона албатта дар заминаи иҷрои банди 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Муъминобод таррезӣ шудааст. ҳамчунин кормандони маҳаллӣ ба кор ҷалб шуданд ки ин дар марҳилаи якум мебошад ва дар марҳилаи дуюм сафи кормандон зиёд гардида ва инчунин зиёд гардонидани саршумори мурғ ва маҳсулоти гӯштиро дар нақша дорем. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди заркорон ҳамчунин корхонаи парвариши мурғи тухмдеҳ бо 4500 сармурғ фаъолият менамояд. айни ҳол дар корхона дар як рӯз то 4000 дона тухм истеҳсол шуда дар ҳоли пурра ба фаъолият пардохтани он ҳаҷми истеҳсол низ зиёд хоҳад шуд. ҳоло коргоҳи мазкур бо истеҳсоли маҳсулоти хушсифат дар бозори дохилӣ мавқеи хоса дорад. президенти мамлакат аз ташаббусҳои соҳибкорон ҷиҳати ҳамовозии онҳо дар татбиқи ҳадафҳои ҳукумати кишвар изҳори сипос намуда ба масъулин барои боз ҳам вусъат додани корҳои ободониву бунёдкорӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар баробаре ки мо намуди мурғи гӯшти бройлерро ки дар ин ҷо парвариш мекунем, боз ҳам дар ин комплекси агросаноатии худ ҳамчунин парвариши мурғи тухмиро ҳам ба роҳ мондаем. ин охири кор нест ва дар оянда дар марҳилаи дуюму сеюм мо боз дар нақша дорем ки корхонаҳои нави барои истеҳсоли нави мурғи бройлер боз ҳам ташкил кунем ва бозори дохилаи худро бо нави гӯшти парҳезӣ таъмин намоем. маврид ба зикри хос аст ки як ҷузъи маҷмӯи иншооти мавҷудаи комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди заркоронро парваришгоҳи паррандаҳои нодир ташкил медиҳад ки дар масоҳати 120 гектар бунёд гардидааст. дар ин бешазори нигоҳдошти паррандаҳои нодир 7 навъи парранда аз қабили каб 2574 сар, мурғи ороишӣ брама 217 сар, фазан 64, мурғи марҷон 1445, товус 14 ва кабутар 23 сарро ташкил медиҳад. ҳамаи паррандаҳои мавҷуда ба иқлим ва релефи ноҳияи Муъминобод мутобиқ буда, ҳадафи таъсиси парваришгоҳ зиёд намудани саршумори ин намуди паррандагон мебошад. ҳоло нигоҳубини паррандаҳо дар шароити табиӣ ба роҳ монда шуда, ҷараёни парвариш зери назорати қатъии мутахассисон қарор дорад. парваришгоҳи паррандаҳои нодир ҷузъе аз комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди заркорон мебошад. дар парваришгоҳ 7 намуди паррандаҳои нодир нигоҳубин карда мешавад. аз ҷумла мурғи марҷон, каб, фазан, товус ва ғайраҳо мебошад. барои нигоҳубини ҳамин паррандаҳо кормандони ҷалб шуданд ки мутахассисоне ҳастанд ки соҳаиянд. мо кӯшиш мекунем ки ҷиҳати зиёд намудани паррандаҳо даст ба кор бошем. бунёди парваришгоҳи паррандаҳои нодир дар минтақаи агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди заркорони ноҳияи Муъминобод яке аз бандҳои таърезӣ гардида бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба ҳисоб рафта ба яке аз маконҳои зебои сайёҳӣ табдил ёфтааст. зимни боздиҳи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба парвариши фазан ки яке аз паррандаҳои зебои нодир мебошад
توجه ظاهر نموده به مسئولین جهت زیاد نمودن سرشمار این نوع پرنده مسئولیت‌های مفید دادند.